бинандаҳои азиз салом. Имрӯз суҳбате дорем бо Далерия Абдулло, намояндаи ширкати Айрес дар Тоҷикистон. Лутфан мегуфтед ки вазъи роҳи Душанбе-Чаноқ ки як роҳи калидӣ дар Тоҷикистон дониста мешавад чӣ гуна аст? Ташаккур. Воқеан шумо дуруст гуфтед ки роҳи Душанбе-Чаноқ яке аз шарианҳои асосии хунгарди дар ҷисми кишвар маҳсуб мешавад ва дар ин маврид роҳи Душанбе-Чаноқ ки аз лиҳози ҷуғрофӣ дар минтақаи нисбатан осебпазири ҷойгир аст, табиист ки аз офатҳои табиӣ зиёдтар таъсираш расид ва рӯзҳои аввал, яъне манзури мо аз 28 то 30 январ фақат аз километри 48 то 73, яъне дар масири 25 километр, рӯзҳои аввал теъдоди тармаҳо зиёда аз 70-тора ташкил дод ва фаромадани тармаву резиши шадиди барф боис шуд ки рӯзи 30 барои ҳамагӣ чанд соат ҳаракат дар ин масир боздошта шавад. Вале рӯзи 31 январ аллакай дар заминаи меҳнати шабонарӯзии кормандони ширкат роҳа кушоданд ва рӯзи 1 феврал ҳаракати нақлиёт аз ҳар ду ҷониб имконпазир гардид ва давоми як рӯз тибқи реҷаи тасдиқнамудаи Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати корҳои дохилӣ ва ширкати Айрес амалӣ шуд. мутаассифона рӯзҳои минбаъда, манзури мо рӯзҳои 2-6 феврал аст, боришот идома ёфт ва дар ҳамон масире ки ман ёдовар шудам, яъне аз километри 48 то 73 зиёда аз 130 тарма фаромад ки баландии ҳар кадомаш зиёда аз 15 метра ташкил медиҳад ва ба хотири таъмини бехатарии шаҳрвандон ва пешгирии ҳолатҳои ба ҳалокат расидани шаҳрвандони мо роҳбарияти ширкат тасмим гирифт ки ҳаракати нақлиётро боздорад. Вале шурӯъ аз 6 феврал роҳ аз барф тоза шуд, ҳаракати нақлиёт имконпазир аст. Вале дирӯз ҳам як мошин зери тарма монда ва чанд нафар наҷот дода шуданд. Он воқеа ки шумо ёдовар шудед воқеан ҳам дуруст аст. На танҳо як тарма, балки шурӯъ аз дирӯз тармаҳои хеле зиёд фаромаданд, ҳудуди 35 тарма буд ки бартараф шуданд. Мутаассифона дар натиҷаи як тарма фаромадан мошини як нафар ҳамватани мо зери барф монд ва бо кӯмаки кормандони Айрес ва наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хушбахтона он нафар наҷот дода шуд. шунавандаҳо ва хонандаҳои Сомона ва радиои мо пайваста ин саволро матраҳ мекунанд ки оё вазифаи ширкати Айрес фақат пул гирифтан барои гузаштан аз ин роҳ аст ё ҳамчунон таъмини бехатарӣ дар роҳ? шумо чӣ гуфта метавонед? назар ибрози андешаҳо бобати он ки рисолати Айрес фақат пулчин аст, ин андешаи нафарони аз ҳама касу ҳама чиз норози аст. Ин чиза ман бо дарки масъулият мегӯям, чунки корҳое ки ширкат вобаста ба нигаҳдории роҳи Душанбе-Чаноқ ба сомон расонидааст хеле зиёд аст ва мо бидуни муболиға ҳам гуфта метавонем, масалан дар масири роҳи мазкур давоми 2 соли охир 4 корхонаи истеҳсоли асфалт ба кор даромаданд. ба ғайр аз ин дар бинобар риоя накардани қоидаҳои ҳамлу нақл дар аксари қитъаҳои роҳ ҳолатҳои вайроншавии роҳ ба вуҷуд омада буд ва ашхоси оғо хуб медонанд ки имрӯз ширкат дорои пойгоҳи пурқуввати техникӣ аст ки аксари техникое ки ширкат дорад дар кишвар назир надоранд. имрӯз теъдоди техникаву механизмҳои ширкат зиёда аз 171 торо ташкил медиҳад ки 146 тои он бевосита техникаҳои соҳаи роҳдорӣ аст. мақомот пайваста рӯзҳои ахир таъкид мекунанд ки дар ин роҳ монеаҳои махсуси зидди тармаӣ ба пуррагӣ сохта нашудаанд. оё ширкати шумо имкон дорад минбаъд чунин таъсисот ба мисли галереяҳо бисозанд? вазифаи ширкат нигаҳдории роҳ аст дар шароити кунунӣ, вале ин ба ҳеҷ ваҷ маънои он надорад ки мо нисбати он омилҳое ки шумо гуфтед, яъне бунёди болопӯшҳои зидди тармавӣ бетафовут бошем ва ин масъалаҳо дар мадди назари ширкат қарор дорад вобаста ба ҳолатҳое ки дар рӯзҳои охир ба вуҷуд омаданд. бисёриҳо масалан аз он изҳори нигаронӣ мекунанд ки чаро бо мавҷуд будани хавф ширкат иҷоза дод ки шаҳрвандон масири мазкурро убур кунанд ва дар натиҷа мутаассифона 9 нафар ҳамватанони мо ба ҳалокат расиданд дар зери тарма. мо як нуктаро мехоҳем зикр кунем ки шурӯъ аз 18 январ ширкат аллакай смс паёмакҳои худро равон карда буд, яъне дар он таблое ки дар даромадгоҳи чорбоғ буд, дар сомонаи ширкат буд, яъне мо аллакай пешакӣ мардума аз мавҷудияти хавфи тармафароӣ боришоти зиёди барф огоҳ карда будем. вале мутаассифона як ида нисбати иттилои пешниҳодшуда бетафовутӣ зоҳир мекунанд ва аксар маврид мушоҳида мешавад ки баъзеҳо мехоҳанд ки бо ҳар роҳу васила, яъне
ҳаракат кунанд дар ин роҳ. Инҷо ин чизам ин нуктаам мавҷуд аст. ҷаноби Далери Абдулло, як қаҳрамони барномаи мо шикоят дошт ки вақти интиқоли ҷасади бародараш ки зери тарма фафтид, кормандони ширкати Айрес барои интиқоли ҷасад ҳам пул гирифтанд. То куҷо ин воқеият дорад? мо аз ин ҳодиса яъне ки аз чунин ибрози андеша аз ҷониби бародари нафаре ки мутаассифона дар зери тарма монд, Давлат Юнусов, хабар дорем нуқтае ки бародари ин нафар гуфтааст. Ва ҳамон замоне ки матлаби мазкур дар Сомонаи озодӣ пахш шуд, мо масъалаи мазкурро пайгирӣ кардем ва бо супориши роҳбарият як санҷиши вежаам анҷом ёфт дар ин маврид ва натиҷаҳои санҷиш аз он ҳокиянд ки яъне иддаои мазкур асос надорад. ва зикри як нуктаро ман ба маврид медонам ки ҳанӯз дар рӯзҳои аввали фаъолияташ ширкат тасмими роҳбарияти ширкат ин буд ки аз кулли мошинҳои ҳомили ҷасад, новобаста аз он ки ба кадом ҳолат ин ё он нафар ба ҳалокат расидааст, маблағ ситонида намешавад дар ягон плазаи ширкат. Ба ғайр аз ин мошинҳое ки дар масири мазкур яъне роҳи Душанбе-Чанок ба садама дучор шуданд, ҳатто як осеби на чандон ҷиддӣ диданд, онҳо ҳам бидуни пардохти маблағ ба макони зарурӣ мераванд. Ба ғайр аз ин мошинҳое ки осеби ҷиддӣ диданд, автомобилҳои махсусгардонинаи ширкат аст, яъне эвакуатор мегӯем мо, ки қадри имкон онҳо ҳам кӯмак мекунанд ва он воситаи нақлиёта интиқол медиҳанд. Ва яъне ин чиз дар сархати авлавиятиҳои мо қарор дорад, арзишҳои инсонӣ ва дигар омилҳое ки пеш аз ҳама ба ман фикр кунам хислатҳои накӯи инсонӣ рабт доранд. хеле ташаккур барои суҳбат. муваффақ бошед. Саломат бошед.